ما автобусчием ҳами автобус мегем бироем ана кори фигалка медонед шумо устод мошиное ки ов пов мекашанд ку ина мисол ҳамин кор дуруст аст ё ки не барои баъзе бародаро мегӯяд ки ин кори ҳаромай мақсад ки дуруст нест пулаш ҳалолай бигем ака ҳамун чизое ки вай мекаша чӣ мекашад ки чӣ бифаҳмонам ҳамин овои ғаҷ ҳамин туалет ин ҳамин овои ҳамин вай бале фигалка ба тоҷикӣ намедонам чӣ ном дорад чӯ ҳаром будааст вай мега ки мусалмон бояд дар ин кор накунад ин кори мақсад ин шаҳре ки мо ҳастем ба ҳамин чиз бисёр ниёз доранд мардум гӯем 80%иш ҳамин тариқада мақсад септик доранд ҳамин ови баня туалет ҳама дар ҳамун ҷамъ мешавад ба мошин меам мекаша ҳамин ова мақсад пул метӣ мекашанд коротон дуруст аст ҳалолу пок аст кардан вале кор номаш безеб аст масалан баъзе уламо ба қориҳои қуръон олими ислом як одам олими ислом бошад он замонаҳои қадим ҳамун партова микрофонтро куши биродар наҷосата ба даст масалан ба бел диру зам охир ба бел бор мекарданд ба харароба ё аспароба масалан охлота наҷосата ҳамина ба ҳофизи қуръон ба олимои ислом иҷозат негуфтанд яъне иноям бояд касби кор дошта бошанд ку ҳамин корое накунад гуфтанд барои чӣ барои он ки яъне инҷа қадри илм поён мешавад инчунин ҳиҷома ҳам дар ҳамун замонаҳо дуруст аст ки мисол пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам касбулҳаҷами хабис касби ҳиҷомачӣ палид аст гуфтанд яъне маънош ине ки пулаш ҳаром аст маънош ин аст ки ҳамин касб касби паст аст касби паст барои ҳофизи қуръон барои олими ислом иҷозат нест барои он ки вай илма ҳамин хел карда барои мардум нишон надиҳад ба камбағалӣ ба гуруснагӣ мурад ки ин хел коро накунад гадоиам накунад ин корои накунаду азиз бошад илма обрӯша нигоҳ дорад бинобар ин сарулибосҳои безеби пасти арзонам пӯшиданаш уламо зикр карданд ки манъ аст гуфта барои чӣ барои он ки вай намояндаи шариат аст яъне ки оянда илмгирӣ ҳамин хел мешӣ охири корат ҳамин наҷосатҳои мардума мекашонӣ ҳамин хуло лекин ин замонаи мо фарқ мекунад шумо ҳозир бо мошинҳои замонавӣ меред ҳамун қоидаша мекунед кинобкаи зер мекунед худаш мекашад ҳама кора шумо асосан ронандагӣ мекунед мебаред ба ҷои даркорӣ холӣ мекунед ҳамин хел алло бале туғри қайд кардем устод ин ягон ҷои ҳурмат надорад ҳаром нест ин кор ҳалол аст аслан касбҳоям ҳалол аст то шариат далел лозим аст барои ҳаром гуфтан ин ҳаром нест ин наҷосата аз хона бурда ба ҷои даркорӣ партохтан ин ҳаром нест шумо оно намехӯред ба либосатон намемолед чӣ зарар дорад ин як кор аст ҳалол аст